ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобинони сомонаи рахште ҷ. дӯстони азиз, боз дар имзо навор якчанд навор мошинои нав роӣ кардем ки мо қабул кардем, пешкаштон мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо дар чунин мошинҳои фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маърумат сурат маълумот шуд, дар WhatsApp имо экран буда роӣ кунем. мо дар видео оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имзо навор аст ки сета сечкаҳои арзон ҳастай Opel Vectra A бо нархҳои зур ва сайстани зур ва ҳастай Lada Priora аз территорияи Москва ва сурати Daewoo Nexo бо нархи арзон, Daewoo Tico нархи арзон ва Hyundai Avanta, Toyota Camry D, Americanka SK ва дигар навъи мошинои советска ки бо нархҳои арзон. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки аз кадом маркаи мошин ба шумо ки лозим аст. мо аз дар видео оянда аз фурӯшанда ҷудо карда пешкаштон мекунем ва курси имрӯза бошад 141 сомони 50 дирам. навор асар мекунем, маърумат рафтем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба сарҳади Қазоқистон гузашта рафта биён ва намедонам ба ки муроҷиат кунем, ба шумо тавсия метиҳем компания Акай Баҳромро. Акай Баҳром дар моҳи шарифи Рамазон, яъне ки скидкаи хуб кардаги аст ки барои клиентҳои худуш, яъне ки танҳо дар моҳи шарифи Рамазон скидкаи арзон кардаги аст ки шуморо бо нархи арзон бурда меоранд. мошинашон мошинаи солҳои 2011, 2012, солҳои нав, мошинаи комфортни Wi-Fi, Wi-Fi консол, ҳамаш қоидавӣ. шуморо аз территорияи Москва, дӯстони азиз, пеша навро сарга якта компания ва худашон омода мегиранд ва ба самти Қазоқистон бурда сух саломат меоранд. таҷрибаи чандсолаи худро мо ба шумо тавсия метиҳем. ҳар рақамошро кор мекунад, танҳо дар моҳи шарифи Рамазоне ки скидкаи хуб кардаги ҳастанд. марҳамат айдаста шахсоне ки мехоҳанд пресчане гузаранд, ина ба шумо компания беҳтари таҷрибаи корӣ мо ба шумо тавсия метиҳем. ин ҳамин рақамошро ҳар дашта WhatsApp доранд. Операсияне компания Акай Баҳром маълумот нависен ва аз номи канали мо салом расонем. мегзарем ба қисми мошинои фурӯшӣ. якум мошини фурӯшии имрӯза аст ки срочнаи Opel Vectra A, сайстаниёи беҳтарин, ягонаш пӯшидагӣ надорад. соли барои 1990 аст ки ҳам газ, ҳам бензин кор мекунад. обиё мотори 1.6 литра, коробка механикаи, сайстани мошин мега чоткай. агар соли мошин кӯна бошад, ки солҳои ранги солҳои 95 мошин мега тоза кузув. умуман мега ягон рӯз пӯшидагӣ задагӣ надорад. як сола ҳуҷҷат дорад, 4 диска, салон тоза, мошин обшим, яъне ки бе ягон расхода. нархи мошина мега 30,000 мегем, бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар территорияи Ёвонда. кадоме ки мехарам мега бо арзон ва муомилаи хуб мекунанд. якумашон рақамҳои TCL, дуюмаш рақамҳои Россия, инаш дар WhatsApp имо доранд. 92 мошинча мега бе ҳанат мега тоза кай. хоб нашуд сумош мега муомилаи хуб мешавад. маърам дӯстон азиз, бештар маълумотои пурраша аз худашон гирем. ва агар шумо дар чунин мошини фурӯшии хона, замин, квартира, ягон техника, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан бошад, маълумот роӣ кунед, мо рекламада мегузорем. мегзарем ба ди мошини фурӯшӣ. Daewoo Matiz D аст ки сайстаниёи беҳтарин, соли барои 2001 сол аст ки сӯзишвориш бензини холӣ, обиё мотор 1 литра, коробка механика, сайстани мошин мега чотка. мошин як сола ҳуҷҷат дорад, балонош пачка, салон тоза, камхели сайстани вагон. хоб дӯстони азиз, мошин мега ягон камбудӣ надорад, краскаш радной, мошин мега тоқа сум срочна. нархи мошина мега 27,000 мегем, бо арзон мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Бухтар. ина рақамошо мегафон, WhatsApp доранд. мегафон промои кор мекунад. рақамошо дӯстони азиз, мошинча мега бениҳоят тоза, хай дар навор худаш маълум аст. Daewoo Matiz D буда, соли 2001, ҳама сайстаниш беҳад тоза, мошини тоза худаш маълум аст. хоб шахсоне ки мехарем, бо занг зарем, маълумотошо аз худашон гирем ва нашуд сумшон мегад муомила мешавад, мошин мега бо дили пур, сайстани беҳтарин, маърумат занг занем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшӣ аст ки аз территорияи Москва, Lada Priora. соли барои 2010 сол аст ки сӯзишвориш бензин, обиё мотори 1.6 литр, коробка механика, сайстани мошин мега чотка. мошин мега камтар мегад, яда ҷош меличовка кор дорад, дига ҳама ҷои мошин мега 100% мошин мегад, дига ягон проблема надорад. дӯстони азиз, срочна мега обогрев сидения. хоб дӯстони азиз, коллексияи мошин мегад полни худ люкса. документош мега нав бучидага. дӯстони азиз, мошин хай дига ҳама ҷо 100%. мошин вариантҳои алишан дорад ки дар Тоҷикистон бошад. хоб агар кадоме ки нархаш сумка мега, нархаш мега 200,000 рубл аст, бо камтар муомила мешавад, ё ки ба ягон мошиное ки дар Тоҷикистон бошад, мошинои Opel Hatchback, Opel Sedan ҳам хеле мошино кати алиш мешавад. бо хайхтон
вариантона пешниҳод кунем. Мошин яъне коллексия, яъне ки люкс аст мошин, беҳтарин ҳолат дорад. Диска, писка, салонамаш тоза, яду мелич кор дорад, иш ба хайр. Мошин дар Москва метро Кутцова гуфтага аст, соҳибуш. Нархаш 200,000 рубл аст, бо камтар муомила мешавад. Ина рақамҳои Россия 24 соат кор мекунад. Фақат дар рақамҳошро WhatsApp дорад. Маравад вариантҳои алиштона пешниҳод кунем ва ёки сумка дихарем на рақамҳошон занг занем. дӯстони азиз, шахсоне ки мехоҳанд ки ба Тоҷикистон бо равон кунанд, мо ба шумо тавсия метавонем грузоперевозка ака Ёқубро. И ака таҷрибаи 8 солаи корӣ доранд ки борои шуморо аз территорияи Москва, Московский област, территорияи МКАД, аэропортҳо, территорияи дачаҳо ва метроҳо ва дигар дӯстони азиз, ба ҷое ки ба шумо лозим бошад, худашон бори шуморо омада қабул мекунанд ва ба кило мекашанд ба самти Душанбе, Ваҳдат, Ҳисор, Ёвон, Турсунзода, Варзо, ба территорияи шаҳри Бохтар, Данғара, Кулоб, Восей, Панҷ, Калхозобод, Уялӣ, Ғозималик, Вахш, обшин ба 25 дар ноҳияҳои территорияи Хатлон ва ба территорияи Душанбе ҳамаи гӯшаҳош оварда мерасонанд. Хоб мошиношон мошинои асига ҳар чанд намуд контейн, чанд намуд камаз доранд ва инчунин мошини майдан доранд ки мошини майда кати борои шуморо рафта аз ҳамон пушти хонаатон худашон қабул мекунанд ва бори шуморо бо дили пур бо соҳ саломат бурда мерасонанд. шумо агар ай канали номи аз канали мо гап занед, агар ба шумо скидка ва арзон мекунанд, айни ҳол дар Амазон скидка кардесан. Марамад ба шумо тавсия метиҳем. мегзарем ба чорум мошини фурӯшӣ. Toyota Camry 2 аст ки Европа соли боришаш 2007 сол аст ки сӯйшураш бензин. Объем мотораш 3.5 литра, коробка автомата, системи мошин мега чотка. Мошин мега тоза, каса чихеле ки дар навор десен мошин мега срош нафурӯхта мешавад бо нархи 100,000 сомон. Бо мега дар назди капоти мошин мега муомила мекунем, ба телефон савдо накунем. Ва мошин айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. Рақамошон мегафон, кадоме ки харидори аниқ бошад марамад занг занад. Toyota Camry 2 2007 сол Европа. Рақамошон занг занем ва маълумотша гирем. ва дӯстони азиз, аз кадом марка мошине ки ба шумо мақсад ки аз кадом марка лозим аст дар таги комментария нависед ки чӣ хеле мошин ба шумо лозимае. мо дар видеои оянда аз фурӯшандаҳо ҷудо карда пешкашному мекунем. Лайкҳоро фаромӯш накунед ва силкаи навори моро подлисаш кунед. мегзарем ба панҷум мошини фурӯшӣ. Мошини фурӯшии навбатӣ аст ки Hyundai Avanta. соли боришаш 2009 сол аст ки сӯйшуриш бензини холӣ, мотор 1.6 литр, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин хай комфортро дорад, кондитсионери электропакет ҳама чизи дар корӣ. хоб нархи мошин мега 66,000 сомонӣ аст, бо камтар муомила мешавад ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. дигар ягон расход, дигар маълумотоша гуфтагӣ нест, кадоми даки лозим аст, бо метавонад қачон алоқа карда маълумотша гирад. ин рақамошон мегафон, марамад занг занем. ва дӯстони азиз, навора то охираш тамошо кунем. мошинои арзон дар ахир навор хеле бисёр аст ва агар ки шумо дар ягон мошини фурӯшии хона замин бошад, марамад рӯи кунем, моликамаш мекунем. лайкотонро фаромӯш накунед гузорем ва аз шумо хоҳиш кардам силкаи навори моро дар WhatsApp имо подлисаш кунед. мегзарем ба шашум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст ки Daewoo Lacetti. соли боришаш 2005 сол аст ки сӯйшуриш газ бензин, объем мотор 1.6 литр, коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин гази Евро 4, 4 диска, салон тоза, инам хеле светои сафед. ака дӯстони азиз, мошина нагуфтам ки чӣ расход дорад, хай ака барое ки худтон мо маълумотша мегирен. хоб нархи мошин мега 25,000 сомонӣ. харидори аниқ бошад мега бо занг зана хай бо қачон муомила мекунем. мошин бардон дар территорияи шаҳрда қарор дорад. ин ашав рақамошон мегафон аст. шахсоне ки харидор ки бошен занг занен, маълумотои пурра ва аниқша аз худашон гирен. марама. мегзарем ба ҳафтум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст ки срочная Mercedes-Benz C-Class H. соли боришаш 1996, сӯйшуриш газ бензин, газ Евро 4 ҳам дорад. объем моторш мега 1.8 объемния. моторш 1.8 объемни. коробка механика. мошин мега дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 4 та балони нав, 4 диска, салон тоза, хадавои кадагӣ. мошин мега ҳама ҷош мега сада, диска, писка, балон, мотор, салон тоза. нархи мошина мега 45,000 мегем, бо арзон савдо мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Душанбе. рақамошон тисел, кадоми даки лозим аст, марама занг занад, маълумотша аз худашон гирад. мошин мега чоткай, ҳама ҷо 100%. хоб кадоми то ки махола марама занг занем, бо ҳам хеле сечкаҳои арзонам хай дар ахир навор аст, вашам хоҳем бинем. мегзарем ба ҳаштум мошини фурӯшӣ. мошини фурӯшии навбатӣ аст ки Daewoo Tico.
соли барои 6-1997 суичуриш бензини холӣ, объем мотори 0.8 литр, коробка механика. Мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мегӯяд ҳуҷҷат надорад, дигар маълумотош мегӯяд тариқи телефон. Хай мошин обшим расход дорад, не ки нархаш арзон ай. нархи мошин мегӯяд 8000 сомонӣ аст бадром. Хай ба телефон мегӯяд маслиҳат мекунем ва мошин қарор дорад дар шаҳри Қурғонтепа, яъне ки шаҳри Бухтарда. خب این رقماشون مگافون است کدوم میده که خیلی دایو تیکو که ارزان که لازم باشه زنگ زنیم معلومات پرش از خودشون گیرین مرما میگذاریم با نه ماشین فروشی نوبتی است که دایو نکسی سالی برای 6-1996 دوشورش گاز بنزین موتور 1.6 لیتر коробка مکانیکا ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار دارد ماشین میگه گاز بنزینش هم کار میکنه یک سال حجت دارد موتور ساز خدمات ساز ماشین میگه خیلی کمتر ملیچوف کردن کسب چیزی که کوشش دیگه منجوش 100% است. نرخ ماشین میگه 10000 سومون است بادرام بو میگه ار سودو میشود کمتر و ماشین در تراتورای شهر ده. اگر همین دایو نکسی سودوش داشته نباشه میتونید شما سودو کنید. اگر همون تیمبولی که حجت خدمات ماش داشته کمتر همین سراپی نکام کراسکوش بیزه و دیگه ماشین خمیگه سود است. همین دایو نکسی خیلی بوش پایله ممکن از خود میکنین. رقمشون میگفتن است کدوم میتونه که لازم است برام زنگ زنیم معلومات چه از خودشون گیریم. میگذاریم بعد ده ماشین فروشی نوبتی است که مرسدس بنز کلاس هچ باید دیگه سالی برای 6-1994 است که هم گاز هم بنزینش کار میکنه آبیو موتور 1.8 لیتر коробка مکانیکا ماشین میگه در حالت خوبی تکنیکی قرار داره ماشین میگه گاز یورو 4 обогрев сидения یعنی که بوی خیلی مساج میکردگیش هم داشته 4 تا الکتروپاکت میگه پوشیدگی ندارد ماشین چه چوتکای نرخش میگه 32000 سومون بو سودو دارد срочной бада диска балон ҳолати корӣ мошин чотка хоб мошин қарор дорад дар шаҳри душанбе рақамошон мегафон 32000 сомонӣ аст бо муомила мешавад марама занг занед дигар маълумотша гирем ва дӯстон азизи шумо дам агарам хали мошинаи фурӯшии хона замин квартира чизе ки барои фурӯхтан боша марама дурӯй кунем ва рекламаш мекунем лайкора фаромӯш накунед навора то охираш тамошо кунем мегзарем ба 11 мошини фурӯшӣ бояд тайга аст ки мерседес бенц класс сечка бо нархи арзон соли барои 6-1994 суичуриш газ бензин объем мотор 1.8 литр коробка механика мошин мегӯяд дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад мошин мегӯяд сода не ки камтар мақсад ки кор дора хай десен танаш яъне косметический кор дора бу хай маълумоти пураша мегиред нархи мошин мегӯяд 25000 сомонӣ ва мошин қарор дорад дар шаҳри бухтар кадом бидам хеле сечкаи арзон ки лозим боша рақамош аст вавилон метавонед маълумотша гирем мошин бадо чӣ хеле гуфтам дар шаҳри бухтарда қарор дорад خب رقمشون هست فقط میگه التماس خریداری انیق میگه بهوده میگه ناراحت نکنید میگه فقط خریداری انیق 25 تا با معامله میگه ماشین میگه حالت خوب ده خب کدام تو میخرین زنگ زنه این بود نور امروزه ما تا ویدیو آینده خودتون نگهدار